салом алейкум ҳамҷоёни азиз, аъзони гурӯҳи ҳангуру ва буғ. Имрӯз 13 майи соли 2024 мебошад ва ман субҳ хеста барвақт соати 5:30 саҳар ҳавлӣ биромадам. Аҷоиб ҳаво имрӯз, беғубор, бечанг, офтоб биромада истодааст аз ин тараф мана ва ҳавлиамро дидам бисёр завқи ман омад. Як навор карда гуфтам ба шумо нишон диҳам. Ин гулакҳои садбарги манам хел рафтагӣ, ҳозир як такта нишон медиҳам. Ин гули садбар чунон хушбӯй аст ки мондангирен, лекин тез мерезад. инаш ба гумонам бӯй надорад. Не, бӯй дорад, бисёр хушбӯй аст. инаш сафеди гулоби ранг, инаш сафед, инаш сурхи навай чӣ мегӯян, голландӣ, ҳолландӣ хор надорад. Мана ягон маротиба майда хор надорад. Мана инҷа хор надорад. Ин донаш 25 сомонӣ дар дукони гулфурӯшҳо. инашам як базебгул. инаш бениҳоят бӯи хушрӯй дорад. бениҳоят бӯи хушрӯй дорад. инашам голландӣ. инаш бо сафеде ки навкушода шуда истодааст. инаш сурхе ки навкушода шуда истодааст. инаш бо дигар ранг. хулоси гап манам хел инаш шамшод бошад. ба тоҷикӣ шамшод мегӯям. инҷа якта юка буд, канда партсада ҷошта анор шинондам. хубаш меваи дарахти мевадор шинонам. юка хордор аст. хораш ягон чашм одам мазанад, чашма кур мекунад. Ман ин гули садбар гули кушода нашудааст. инаш голландӣ. чӣ хушрӯй. хор надорад. ин ягон майда аз так то боло хор надорад. лигустра. ин гулашро фаромӯш кардам номашро. инам бӯи хушрӯй дорад. шамшодча калон шуда истодааст. ана банан. калони хушрӯй мешаду, хай мебандаду, намепазад. ана хел гулҳои садбарг. ҳозир бо як гули дига ҳаст. инашам дигар нав будааст, дигар соташ. ин хай зардоя ман нишон додам. ана инаша нишон надода будам. ана инашам нишон надода будам. инаш бо дигар аст. ва инаш дигар аст. инаш аҷоиб, як тарафаш хел сиёҳ, сурхи сиёҳча, инҷаш чанд ранга, 3-4 ранга. аҷоибаш ҳамин аст. инаш дигар ранг ва инаш пайвандҳои ангур. мана кушода шудааст. инаша меканем. ана инҷа кушода шудааст. меравем ин тараф. инаш дигар ранг, инаш кабучча. ҳоли кушода нашудааст. инаш дигар ранг. инаш намедонам. ин боз дигар ранг. ана инаш дигар. инаш боз атласи мегӯям. инашро атласи мегӯям. ин тараф мебием бо дигар ранг. мегузарем. тани деворро бинед. девор наметобад. ҳамаш плюш маҳкам кардагӣ. ана инро ман хостам ба шумо нишон диҳам. дарахти магнолия.
მაგნოლია ემო იმსოლ გულქარსო და სკულაშო ნიშონთიამა ნაუქშოდა შოდასოას ანა კოსოვორენ გული საფედი კალონ მეკონათ აი პაგა დიგა ქშოდა მეშავად dar ponza bisol bat gulkart ana gulash ana in hast magnolia ino sirenastan in yukas psor چیزی بازی بخشویو من نوکش شدم میزند و ایناش لیگوسترا اینا رو ما شکل میدیم کلولا میکنیم چرکنجا میکنیم هرخل میکنیم و اینجا سه تا کیویش نوندم این کیویچه یکتا باز کیوی دوتا و کیوی سه تا خدا خواهد اگر کلان شود کیوی ها بولوی همین چویلو سر میتیم این انگور رو میبریم الویکا رو پشت میتیم پشت دیور اینجا الویکا اچی کیوی رو سر میتیم انا بیه در گلزوری من مهمونی در همین کچلیک کنید انا بود یک چیز دیگر نشونتیم نشمو انا وایش بامبوک بینید چقدر خوش روی در اومده خونه ده کدامی در کراس بیاد ریشش رو میتیم بی پول او بلوشو بینید چقدر کلان شد رفت دراز شده رفت من بریده بودم اپویان بامبوک دراز شده رفت انا اینجا انار به نهایت گلی بسیار کرده شده است خدا خواهد امسال انار میخوریم خواهی همیداران عزیز در پناه خدا باشید با گروهی انگور و باغ باشید خدا نگهبان شما باشد